қабули донишҷӯён тавассути квотаи президенти ҷумҳурияи тоҷикистон ба муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар аз соли 2006 инҷониб роҳандозӣ гашта аз ғамхориҳои роҳбарияти давлат ба насли ояндасози кишвар маҳсуб меёбад. дар ин давра зиёда аз 300 нафар ҷавондухтарону ҷавонписарони шаҳри Турсунзода бо гузаштан аз санҷишу суҳбатҳои комиссияи қабул сазовори номи донишҷӯӣ гардиданд. то имрӯз зиёда аз 100 нафар баъди итмоми донишгоҳҳои олии кишвар соҳиб ихтисос гардида дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи шаҳр фаъолият доранд. имсол низ дар асоси нақшаи пешниҳодшуда ба шаҳри Турсунзода 21 квота ба факултаҳои гуногуни муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар пешниҳод гаштааст. тавре ки имрӯз мебинед дар муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 18 шаҳри Турсунзода беш аз 170 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода барои дарёфти квотаи президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон иштирок карда истоданд. Хонандагон барои шаффоф гузарондани озмуни мазкур қарори раиси шаҳри Турсунзода ба имзо расидааст ва ҷиҳати муайян кардани холҳои ба дастовардаи довталабоне ки имрӯз иштирок доранд комиссия фаъолият дорад. ҳамзамон боз бо мақсади аз байн бурдани шубҳа имрӯз падару модарони довталабон низ дар муассисаи таълимии мазкур ширкат варзида истоданд. ба хотири шаффоф гузарондани даври дуюми санҷиши довталабон комиссияи назоратӣ аз ҳисоби кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр таъсис дода шуда дар рафти имтиҳонгирӣ бевосита падару модарон ва омӯзгорони довталабон ширкат намуданд. иштирокчиёни даври дуюм ба ҳар як факулта 3 нафарӣ дар маҷмӯъ 62 нафар довталабони шаҳри Турсунзода ба даври ҷамъбастӣ рохат гирифтанд. тартиби қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ тибқи квотаи президенти ҷумҳурияи тоҷикистон тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон ба роҳ монда шудааст ва барои шаффофияти санҷиши довталабон аз ҷониби шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода тамоми чораҳо андешида шуд.